ҳозир ҳамаяна ҳам модулро дар дири об тест мекунем. Видеоро то охир тамошо кунед. Видеода лайк монам, комментария нависондан аётон набурояд. Рафтем. Ассалому алайкум мардум. Ҳад шумо умедҷон ва имрӯза видеое ки мо хад шумо мекунем ин телефонҳои памаш поколенияи нав ва ҳамаи ино дар об кор мекунанд. IP58, 68, қати 67, қати зашта доранд. Ҳамаи иноро ҳозир худо хоҳад дар дири об тест мекунем ва нофта намонад. Масалан агар шумо тест кардан хоҳем бемаҳол як тишавал риски акира компания Samsung, компания Redmi, компания China дорад Olifon я компания дига ҳамино гуфтаган ки мисол дар дири об кор мекунад. Лекин як чиз дига аст ки мисол ҳозир ман худам амиёро тест мекунам, ба дили пур гуфта намедонам ки амиё ҳамаш кор мекунад ё ки не. Агар ки шумо масалан ин видеоро тамошо кунед до конца, баъд ба дили пур телефонро дар дири об занед, что ман риск ҳастам, шумо надониста риск накунед. Хо'p, hamma telefonga girom qildim, yo'q men. This Samsung A34, peshtar bilan nishon tag. This Samsung A34, ina bordaro kor mekunadi desin. Samsung A34 kor mekunadi. Samsung A35, iram nidam nabromad, iram kor mekunadi. Samsung A54, ina iram kor mekunadi. Navay, hamma ino nava kor mekunadi. Ina iram kor mekunadi. Ina Samsung A55, iram kor mekunadi. Redmi ham yaqin telefoni ki 20 sol buro var, Redmi ki dadri ol kor mekunadi. Redmi Note 13 Pro Plus. 200 megapiksel kamera дорад, экранаш изогнутия, ирам кор мекунад нав. Хап, ин ҳеҷ бошад Olifon гуфтани фирмае, имна одамое ки мисол дашти кӯҳан, бароян ва баттерияи телефон бахвата, ба ин хутӣ ин ирам монде. Хо'п, ҳамаи телефонҳо кор мекунанд, нав пачкан, ҳамаша худо ҳозир як дата дар дири об тест мекунем ва нархҳои телефонҳо чӣ хелай? Нархҳошон дар Telegram канал мешавад, тест зивадашон якҳо бошанд, ҳозир тамошо доранд ки масалан дига чӣ гап мешавад. Хо'p, ина як такта ҳама ино ним соат дар 1 метр чиқири об кор мекунанд. Ним соат дар 1 метр чиқири об. Ва ина ниёк якам A34 ро медозем на. Samsung A34 ҳамаш кор мекунад дар дири об рафт. Samsung A34. Samsung A34 як модели ки дар соли 2020, соли 2023 охириш да буромада бад, ин сол бошад ки поколени нав 35 буромада га. Ин телефон бемаҳол дар дири об кор кардан мегирад ва ин телефон i35 чӣ фарқ дорад? Фарқшон дар ҳамае ки дар 35 мисол экранаш фарқ мекунад, ҷои камераш фарқ мекунад ва бигем ки дизайншам фарқ мекунад, дизайни обычно бигем пластмассай ва рамкошам ай пластмассай ва ин телефон 34. Телефон дар дири айс об ро нишон иштимол десин 100% бо кор кеса, ягон причина надорад. Мисол дастум тарай фақат вақте ки ай об мебронеш, масалан як борам ҷои зармакша, ҷои калонкаш як пуф кунад ки оид ромадагиш бурояд, занг назанада. Вот. Ин Samsung A34 свободно ирама чанд боро худам тест кардагим, на боя борига тест кардам барои шумора. Ин Samsung A35 буда дири қадар ресудаги, ана ки Samsung A54 ро медозем бо. Samsung A35 баробари Samsung A54 ро ягон чиз фарқ намекунад, фақат ира дизайниш хубай, капот, яъне рамкош боша металлическия. Ва ин ниёк телефончам дири об ро орен 100% бо кор кеса, ягон причина надорад. IP68 қайзашта дорад, чихали гуфтам 1 метр чихири обда то ним соата кор мекунад. Аки шар несера ним соат дар дири об мондан, 25 минут монди басай короче. Хай, ина ишамонем ҳоб. Ин A34 буд. Ана ки Samsung A55 гирифтемаш. Аки 55 бинем 54 ин дири об гирифтам. Ниёк не. Samsung A55. Ин ирам 54 инш. Даже Samsung A54 десен, дастм тарай ҳам бо кор кестай. Агар бо даст хох кайд кор кунем, вообще ударай. Ва ин телефон характеристика хати баробар ба телефони Samsung A35. Ҳар дишя хелам. Фақат Samsung A35 хубиш замия ки поколени навай, ай поколени кӯҳнай. Характеристика ҳар дишя хел. Samsung A54 бошад, размериш майда 6.4 диагонали экранаш. Samsung A35 бошад, ин ра дири об бигирем озӣ. Samsung A35 бошад, просто поколени навай ва размериш камтар калонтар. Ин десе Samsung ҳактак характеристика процессор, камера, памера ҳама шахи чиза. Хо'п, инем хеле чиз дорад. Ва эгер гӯшен Samsung A55 корпусаш металлический корпусай, бардори азиз, камерош буд, камерои ай ҳама бақувват дар ин Samsung озираш дар поколени серияи А. Ҳами камерай ҷои зармунакш, ҷои калонкашам беноҳоят чотка бад кардаган металлический корпусаш. Ва ина ин телефон ай дири об ро ордан чихел кор карданашан ёк не. 100% кор кеса бе ягон причина. Телефон чихел гуфтам ҳамаш дар дири об то ним соата кор мекунад. Ана ки поколени Samsung ро ҷалка 2 сол 3 сол мешавад ки ман худам тест кардам омадастам. Ва ин сол мешавад ки Redmi ки нав буромадага, Redmi ро ҳозир дар дири об тест мекунем. Не, Redmi ро як бор шумо бинед, 100% кор мекунад. Так, ина Redmi ам 100% кор мекунад, ягон причина надорад. Хо'п, ин Redmi ро ина дар дири об мемонеш меравад. Коробкаи чира биёр, армора биёр. Ин телефони армора. Ин телефон чӣ хубӣ дорад? Ин телефон ҳам хубӣ дорад ки корпус беноҳоят бахуввата, экраншам бахуввата ва коробкашам беноҳоят удален ёк не. Телефон буғалтадам ҳеҷ намешавад, фаҳмидасе? Телефон буғалтадам ҳеҷ намешавад. Телефони армор ин барои одамое ки дар дашт кӯҳ пиштан.
Telefona میگیرن چوت بعد اینم در دیو کار میکنه شو باز کامپیوتر ارمور خاطر شناسا میکنه yok نه ارمور یک برندی نیابیش نی فقط تلفن‌های آنتی اودار تیار میکنه این коробкаش و در کامپیوترش yok نه چی دارد رو دارد داکومنتاسیای تلفن خودش бандак барои кушод карданаш карочи барои дор кашиданаш барои ҳамқа اینجا باشه در کامپیوترش چی خول مثلا карта монак дорад блокпитанеш ҳасташ مثلا қати кабел бистара заряд ки зард مثلا вообще дизайн необычный қати ҳама чи дар компютерш дорад фақат соҳиб надорад нархи ин телефон бошад ҳамаги 18000 рубл ин телефони Samsung чанд буд Redmi Note 13 Pro дар омода ёдам омода хоп инира ё гирифта мешад дар омемон меравад вайш рафт ёк не на сам иниш ин 100% ram дар обромат кор кардистай калгасин 100% кор мекунад ирам кор мекунад вайшам кор мекунад фақат гуфта намонад бардор азиз вақте ки телефонро шумо дар об тест мекунед ё чӣ кор мекунед хоҳиш мекунам ҳамонҷа чикор кунед ҷои заёмаша пуф кунед обша буроре ва иншоалло дига ҳамаш кор мекунад хайр ман ин риска кардам ина шумо дидем ки ҳама телефон кор мекунад ҳеҷ гап не шумо я бурдиш кунед ки зато дилтон пур шавад ин телефон ша боша ин телефон дар об кор мекунад свободно метавонед ки бемалол ин телефонам у телефони бошад ин телефон хубиш замия ки батарейкаи калонад ва касе ки агар ки скорти гапзанӣ мада успед накарда бошад айсар видеоро тамошо кунед чтоб ки скорти гапзанӣ мада успед кунед ман бенеҳоят тезтар гап мезанам ман хеле одам наметавонам аста ки айфонам дар об кор мекунад просто оз айфони ман занgiтай набошад дар оз мемондем ина айфони дастриш ин айфоне ки каштордеса ина айфон 15 pro max дидеса ина айфон 15 pro max ин айфон дар об свободно кор мекунад ес шоки бинед ки съёмкаш десена шесена съёмкара киштаги несена дар ин овда ина дар ин так что ин телефони ки ҳама шумо тест кардем телефонҳо дар магазини Реалфон дар нави чи ҳастанд свободно мода гирифтанатон мумкин аст любой телефон дар пешашон тест мекунем опа любой телефон дар пешашон тест мекунем ҳамин телефон агар ки дефект дошта бошад ҳамон ҷош дар худаш маълум мешавад телефонҳои мо ҳамаш оригинал нав пачка як сол гарантия оригинали официальный гарантия як сол дорад нарх намои телефонҳо ҳамаш дар ин телеграм канале ки дар бари медесин Реалфон Москва да мешавад ва барои заказ кардан рақамҳо дар рӯи экран ҳамин рақамҳода муроҷиат мекунем любой оператор доставка заказ показ қабул мекунад доставка бошад ба ҳама шаҳрҳоро дорем ҳам Россия ҳам Тоҷикистон ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон Россия равон мекунем бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст ҳама телефонҳо дар наличи ҳастанд телефонҳо 6,500 рубл сар мешавад ва нововоста аз ки мехарад дар бораи телефонҳо гап зазем инҷа албатта Реал Авиа ҳаста гуфтан дар кор ки авиака саймор омадаҷаз Реал Авиа метавонем ки бемалол муроҷиат кунем ба ҳама самт билетҳо ҳастанд ва билетҳо ба нархи арзон авиакаси нависта метавад ба ҳама самт мешавад ки омадаи магазин мо бигиред ин қадар ма тоҷики гап зазем инҷа бардораи узбек ҳам ҳастанд ин ма ки авча тижи гуфта истифода файдаста так что ман бу телефонҳо ҳамаси оригинал ва ман судишда куртуганзе тест қилdik ман бу акалар ҳамаси кӯбинча o'zbekistoни акаларам шикеста акалар акалар ҳамаси шута ҳамасini тест курдик так что бемалол келиб олишданиз мумкин раҳмат видеони шумо кӯрганидтон худтон раҳтиёт ки то видеои дигар сағбаланду хунобод бошед қачи мо буд умедҷон ва дар магазини Реалфон